ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯз навори мо мешавад парда аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза, чорум рияд, магазини Абдулло гӯен. Ман рақамҳои савдогара дар рӯи экран мемонам. Чизеро ки намефаҳмед, аз хучон пурсен. Барои доставкаам боша, аз хучон пурсен. Хулас меравем нархора якта ба якта шумода мефаҳмонам. Ана ё новинка омадагиян, велюра қисми поёнош, байниш вишивка дорад, тарафш боша ҳамхе турецки. Бонувони зебо, оё медонед ки ширкати Атоми як мицеллярная вода дора, як ова ки намхе кабутак дора ки шумо вақте вая истифода мебаред, пусти рӯтон сафед мешавад. Дигар шумо загаргирӣ салон намеравед, доғи рӯтонда ҷудогона крем намехаред, намхе сафедтон мекуна. Марҳамат, каседа дар кор боша, доставка ҳастай. Анами хоҳара ки ман кор мекуна дар ширкати Атоми, и корейская компанияя, шумода доставка мекунанд. Марҳамат, чи дар Тоҷикистон, чи дар Россия. Инчунин дар ин ширкат намхе зубной паста ҳастай ки дандона сафед мекуна. Дар 12 рӯз гӯё ки шумо рафтед стоматологда, дандонотона сафед кардем. Инчунин барои кӯдакҳо фоида дорад. Дандоное ки сиёҳ шидагай ҳавая нест мекуна, сафед мешавад дандонашон. духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат, кор кунед. Коргарам қабул мекунанд, маоши хуб мегиред. иҷа харид намекунед. шумо фақат командатона ба қувват мекунед. дар 6 моҳ баъд як маротиба метавонед харидорӣ кунед. маҳсулоташон ҳамаш зурай. ма дар дигар видеом бо маълумот метиҳам. бовар кунед, бисёр касалиёда, бисёр проблемаҳои мода, проблемае ки барои мисол саломатии мо дахл дора, ҳаминода ё крему, маҳлулу дору ҳама чи доранд. ина хоҳари мара бинед чихе оюлик мегирад. ҳар 2 ҳафтада оюлик мегиранд ино. марҳамат, хоҳишмандон нависен, бо пура мефаҳм. ино нархуш 1 метрш 150 сомонай. ина намудош 200 сомон вишивка дорош. кадомиш ки ин хе аднатония бе вишивкаи болош 150 сомон. ана як қисми болош вишивка дора 200 сомон. 1 метр шаид хтарако ино тайёрам мекунанд. марҳамат, дар бораи тайёр кардан размерош исусухтон кадишон гап занон кунен. инам ё ҳамаш 200 сомон. метрш 250 сомон. то охири навора тамошо кунед, арзоношам ҳаст хтарако. ира бинед чихе хушрӯи новинка ҳозима фасон када нишон тиём. ана ин намудош боша метрш 150 сомон. фаҳмо. ина ин 250 турецки я метрш, ана ваеш 150 сомаш чанд ранг дорад. бинед хтарако. ана мино ҳамаш 1 метрш 150 сомонай. бо хай суратон мепартоем кадомиша интихоб кардем. ана бетридеш чандай? ана ин 3D-ош гулош буромадагиам 150 сомон, бетридешам ҳаст 150 сомон. кадомаш? ана мина? ана ино бошад хтарако 1 метраш 80 сомон. бори гуванҷов. вишивка дорад. озима аз қисми поёнам нишонтиям. анам хел хулас инам чанд ранг доранд духтаро. интихоби васея ями магазини Абдулло гӯен нишон метиҳам тона. беҳад пардаи хушрӯ тез бо новинка мебиёранд. ана баъд хайтек биен аз ин хайтекон нишон тиҳам. ино метрошон чанди? анам ино метраш 45 сомон. нархи оптовӣ. биёен нархи оптовӣ метиҳанд шумода нигоҳ кунед. чанд намуд дора, ҳамрамро чанд ранг дора. бо арзон мекунанд. тона аз номи канали мо гап занед, ҳатман бо шумода арзон мекунанд. ана ино баландиш 13 будай. ино чанд? 60 сомон? 60 сомон. ин намудош бо арзон мекунанд. ягон таша.
Шайн. Гукнеч хшвай хайтек стили новинкаш. Горинав. Наранга кош. Рангой кос хадавой, хадавой. ها 1 مترش 60 сомонай 55 да метиян духтаро дер накунен биёин аз нави мо гап занен ана ин ночандан ин глянс якум сорт метраш 75 сомон якум сортуш 75 сомон бо арзоншам доре на бо арзоншам ози ман нишон метиём аз анами глянсо анами аднатонниё то 45 35 сомонарам доранд марҳамат пирсен хичона суратшами партоянтуна мана چه بلست که خوش میشه ای پاباکو سر میکنیم هم از نمی که پاجون جمع داریم بکنم خیلی ویدیو کردیم اینا متر 120 سومونا 100 سومونا 90 سومونا 85 سومونا از 85 سومون تا 120 سومونا انم خیلی پاباکا دوران اینو از دو طرفی پرده میبیان کلی استودا بیشفکا انم خیلی دیدید 1 متر نرخی 1 مترش در نظر داشته شدگی بعد این حساب میشه بلندی خانه بنیو کرده متر حساب میشه یا پامیش اینجا گاتوی 3 متر میشه آها دیگه نزیاد کمشه نکالت کرده فهمو مثلا کلینتا متر مقصدی بارش خیلی باشه متر کی متر ها شما میتونید یک کنمی 3 مترش گیرین از بین برین دو تا 1 متر میشه از دو طرفی پرده خلاص از 85 سومون سر میشه قیمتش همین را 120 сомон будай иҷа давзи бисёрайни гукнен ина бишифка дурако ози курпачош буромадагиай ҳаминора метавонед комплект кунен мана иҷа рангош ҳастай ҳар хела пабака мана дидем чӣ хел рангакои хушрӯ доранд хоҳишмандо касе ки дар тоҷикистонай ба ҳазур омада аз наздик бо бине нархошона муқоиса кунен чанд ҷокати хушрӯи нархошу нағзай инора ана ина инош чанда яднатуниё яднатуниё ки дорем например иниё баландишон 3 метра аз сифаташ соста 45 сомон ё ҳамаш аҳа ана инам дош 45 сомон ана бо 35 сомонаш кадом мана ҳама 35 сомон ҳама рашидка аст допустим 35 сомон ана инора бинед 35 сомон тамошобино марҳамат хоҳем аз ана минои 35 сомонаям харидорӣ кунед дидед чанд сифатча мо шумода нишон додем бо ини блисташу аст например нархи ҳамуно 35 сомон инам 35 сомон бале на 75 сомон буд куҷа ҳо иҷа мақсад камка сорт поёнтар лекин нағзай сифаташон не 35 сомонаи ама 75 мара 35 сомона варианташ ям блеск метия инам чанд ранг дора ҳама рангош аст хулас биён духтарако бо хушрӯ аз наздик мебинем хитон на ҳамаи рангу ҳастай борборӣ новинка омадагиай ана ин мрамро чандай новинко омадаги баландиашон 320 пат намезанад ягон чи намешад 1 кило мегирад дастархон мекунад 1 кило мегирад дига чи мекунад 100% гарантияи чизо дорад ягон проблема надорад ранг чанд баландиашон 310 ин метраш 55 сомон ина марҳамат 55 сомона 55 сомон диде тамошобино духтаракои азиз инчунин ё распродажаи ами туро доранд метрш 20 сомон айнгокне чанд намуд тура иҷада мана бишифкадорои фасон ҳастай хулас евростило ҳастай чанд намудай ҳамино ҳамаш 20 сомонӣ ана ин тарафш бошад 3D-ош 60 сомонӣ ино қимат будан ҳозир аз продажада 60 сомонӣ шидагианд аксессуар ҳам ҳастай барои пардаҳо ира бинед чӣ ҳар хелаяй интихобшон зиёдай ҳар намуде ки мехоҳед духтаро ҷада ҳастай барои ороиши пардаҳотон мана рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳаст чизе нафаҳмиден марҳамат аз худи онҳо пурсон шавед боқӣ саломат бошед то наворҳои оянда хайр